ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам, хубак сиҳат саломат ҳастен. Бародарони ма гӯштотона хуб бокунен. Як канали мусалмониай, як канале ки бисёри ҳоҷи мирзо дора, эшони Нуриддинҷон дора, хулоса ва аз видео партофтанаш ва аз тамошо карданаш ҳам худ ҳаловату савоб мегирӣ ва ҳам дигаронро низ ба роҳи дуруст даъват мекунӣ. Ин канал ҳама чизаш тайёрай, монетизатсия, пинкод, налог, ҳама чизаш тайёрай. Хулоса канал срочно фурӯхта мешавад ба миқдори 50,000 рубл. Ин канал нархаш 100,000 рублей буд бародаро, 100 тадамам намедодум. ҳозир пул дар кор шидай, срочно фурӯхта мешавад ба миқдори 50,000 рубл. Касоне ки ҳамин канал дар корай, канал қариб 15,000 дона подписчик дора, эфир, сообщества, сюжет дора, монетизация, пин-код, налог. Дашотиш як $50 шояд дошта боша. $50, прикинь, уже 4-5 юруси худаш дора. Хулоса канал срочно фурӯхта мешавад ба миқдори 50,000 рубли Россия. Марҳамат, занг бизанен. Номеро дар комментария закрепит кардагиай бародаро, имо WhatsApp. Номерои Тоҷикистонай, прямой занг назанен ва ман намебардорум, чунки роуминга 1 минуташ 10 дақиқа мехӯрад, 10 сомонӣ мехӯрад ва фақат имо WhatsApp да бароятон ҷавоб хоҳам дод. Ягон суолои лозима дар бораи канал дошта бошен, марҳамат муроҷиат кунен. боқӣ тансиҳату хубрафтор бимонен. Дар паноҳи худо бошен. Худо ёру мададгоратон. Фақат лайкора зер кунен. Пока-пока.